Ассалому алайкум тамошобинони канали Мамураз я бародаро имрӯз қарор дорем дар молбозори Ҳоҷи Шариф шаҳри Бохтар аввала Қурғонтепа 1 март 2024 сол навор кардем говҳои гусоладор молои майда барача бузои афғонӣ такои афғонӣ буқо барои бастан буқачо навор кардагем гусалачорам бародаро видеоро пурра тамошо кунед касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канали мо обуна шавед барои пешрафти канал яктаи лайк мо навора сар кардем бародаро навора пурра тамошо кунед суроғаи мо вилояти Хатлон ноҳияи Ҷиликул дӯстӣ Хоҷагӣ Ишбексатторов ориентир пушти заправкаи Баҳороил бародаро рақамое ки дар рӯи экран мебинед WhatsApp ҳаст телефоншам кор мекунад маълумоти пурра дар бораи Еврозабор гирифтани бошед якта навор кардагем дар бораи Еврозабор силкаша дар комментария мемонем бародаро бидороин тамошо кунед маслиҳат кунед заказ кунед бародаро я дар барфи аз молбозори шаҳри Бохтар ҷумъабозори Ҳоҷи Шариф наворро сар кардем аввала Қурғонтепа гови гусоладори чорнипёстори ала нархаш 20 000 16 18 шир доштааст гусолаш муҷинча чочо бозор чӣ қадр додад 18 000 бозор карда ҳозирашта надодааст Гардиош бародаро синаш чанд имзой ду имзой будааст рӯз сешанбе таваллуд кардагем рӯз сешанбе шаб ира чанд мифти якам 15000 иш усулаш буқача рӯзи якшанбе шабона таваллуд кардага чанд имзой як имзой ду имзой як усулаш 10 литр шир дорад 10 литр шир саҳару бега бозор чанд кадакам бозор ера 12.5-13 кадем 12.5-13000 бозор кардеста го як имзой чочош бародаро нарагардиош молам кама имрӯз ба қадри имкон навор мекунем бародаро барои шумо барои тамошобинам бародаро гови гусоладор 16000 гови калона гусолаш нарай модаи гусола чашма оли савдо рафтеста бародаро буқа гуфти буқача будааст бахшиш бародаро чочо шириш чанд қа якам сар бега 10 та шир дуюм гусолаш чанд кад бозор 13400 неҷа ака савдо кадеста ҳозирашта додагӣ нест оли савдо нашидам 13400 кадеста 13500 кад бародаро 100 сум дига хуш кад ҳоли ҳам додагӣ нест бародаро гов савдо шудеста ё якимзоя ё дуимзоя гов ёш гов миёная қадиш пастар 8900 сумонӣ кардеста ҳозирашта додагӣ нест гусолаш модаи бародаро саҳар бега 3 та 4 та то 5 тара шир доштааст ина чочош бародаро 8900 сомонӣ ҳози кардеста додагӣ нест бародаро гови алаи местни ё чорум ё панҷум бачаша саҳар бега 10 та шир доштааст нархаш 13000 гусолаш муная нарай мода гусолаш нар мода чак муҷинчай бародаро шириш саҳар бега 10 та гуфтеста 13000 муомила то хай калонтара бародаро бозор чӣ кад бозор то 12700 кардааст шохош безебтар камтар
бародаро ин нархи гӯҳои аламқел гуфта мегзарем. Ай чанд то чанд ма ай 13,5-14,000 сар мешавад. Хоб то 20, 22 то 23 ам меравад бародаро, то 25 ам меравад. Нархошон аламқел гуфтеста бо арзон мешавад бародаро. Хоб широшон ай 10 литр сар мешавад то 15-18 литр широшон бародаро. Сурхала, сиёҳала, чорникёстер, нафели тарғел ҳамаш гӯҳои калона, гӯҳои майдаина ёш майдатарай мувофиқи пародаш ишам майдатарай ишам ҳами сумшам мувофиқи ҳами пародаша ҳами гӯҳ бародаро 20 литр шир дорад. ай 13,5-14 сар мешавад то 25-22-23. ина бародарон наванги гӯҳе ки навор кардем савдо шудааст. 89 када иста буд 9000 савдо шудааст бародарон. 9000 сомонӣ маълумоташа гуфтагем пештара. ина бародарон гӯҳи калонтар бисолаш буқача уксчан солаш буқача бародарон сар бега ира шириш камтар бос на чочош 3 литр 4 литр чушидаги мегам ана нархиш 13000 муомила. бозор қанча қилdi? бозорам оли нарх аниқ накардааст бародарон. и даи барфи одамам камай мола солаш буқача бародаро бузи очабача пародаш чалиша местни қайти ё афғонӣ ё турки қайти чалиш будааст. и бачаш нарай мода мода ё золаш модача нарша чанд гуфти ака 1800 муомила дорад. бозор ягон чиқа чанд баланди баланд чанд кард? бародаро баландиш 1500 бозор кардааст. очабачара надодааст ҳозирашта. бародаро серкара бинед серкаи калон нархиш 4000. чанд солаи? 5 сола бародаро. шохоша бинед. бозор чӣ кард? 3000 бозор кардааст. 85 вазни зинда будааст бародаро. барро 600 баррам кам дуромада ёбус 600 сими муомила 800 қиляп бозар. хоб 450 400 сими кардааст. уйларам шу нархма ино 650 мега инора муомила дора. ҳаҷбо қанчадан со'рayapti bular? Ular 650 deyapti, 550 550 pursida istadi bular. ина такой афғони модашам аст тагинай такаша. Давор бухеку. Қол кунҷора дода хурда истад бародаро. ира чанд гуфти ака? 6000 чанд сола? 3 сола бародаро. такара ина чиқи чақи бахва. ина очабача ё ишқати? ҳамаш? ҳар сеша? чанди гуфти ба? 3000 модаҳои бугуз, модабузои бугузи афғонӣ бародаро. 3000 мега муомила дора. бозор ягон нарх кард ягон чиша? ягон чиша нарх кард? ҳозир наиш ёша бафикр такаталаб бугу не барои ютуб ака афғони бачаша фрухт аст саҳари чанд фрухти бачаша 2500 айнаи калонтар будааст бачаш и бачаш не айнаи калонтар буд меда 2500 фрухте афғони тоза ира чанд гуфти ака
3000 муомила дора. Ягон чӣ қадар ка бозор? Бозор ягон чӣ қадар? 2500 кадагия. Шир ҳам метия ба фурмо? 1 литр шир медод аст бозоро. 3000 муомила 2500 кадагия. Зои аввони мепурсидем. Хонада аста бо? Хонада аст? Фурӯши. Ина бо. Нархи бухачо 5300. Муомила дора. Бозор чӣ қадар ка? Bozor akayla hoji 4600 бозор кардааст. 48 биги гуфтааст. ҷои пулгириш 48. Нархи бухачо. Мо далши бо мерем. Имрӯз мол камтарай неке ҳаракат мекунем, навор мекунем барои шумо. Не бухачаи ала 5.5 харидааст. Ира барои фурӯш. 5.5. Не, мола гирифтаистам ака. Хта нагирифтам мола. 5.5 харидиш, а? Маъмур Азия. Тамом. Чанд сум фоида додан? Ягон сум кадан? Накадан. Ҳозир хариди, а? Ина бародаро буқаи 4 кунҷаи хушрӯ барои бастан 7500 гуфтаи судагай савдо мешавад. 6700 бозор кардааст. Буқа барои бастан буқаи 4 кунҷаи хушрӯ. 7000 бародаро савдо мешавад. 65 бозор кардааст. баланди 6500. Шам қай соза барои бастан. Ина бародаро нархи буқачо. Ира 6000 мега. 5.5 наи сафедалара кардааст бозор. 5.5 сафедалар. Мана инош бо тамошо кунед, хеле карпат монанда. 6700 мега муомила дора бародаро. Наиш гуноҷинай. Тамом. Не 4 таш буқай бародаро. Нёра 62 наира кадагия пародаш хубтарай. О 61 6000. Инами ай 6000 то 62 63 кардеста мега баланди баландиш намира 63 кадагия. Бионшам дорозай. Пародаш хушрӯ паҳмтарам. Бародаро ина гуноҷини 4 липёстри фарбе. Бисёр боша якта гусола кадагия ҳозир 14000 кардеста қисири фарбе ҳай. 14000 кардеста додаги нест бародаро. Ина бародаро 13000 пурсиде 14000 пурсидеста додаги нест. Наметонега. Пасти бад пурсиде. Бародаро буқачаи майдак савдо шудага гусолача 4000 харидааст. Пародаш хушрӯай хеле ширда сер шудага. Гусолаи шӯрак 4000 харидааст. Ина буқача 5000 муомила дора. Бозор чӣ қадар ка? 4800. Баланди баланди. Айвайда камтарам кадаги анохи, а? Бародаро ина нархи гусало. Ян хеле фарқи якай. Ай шир монда шудаги нест. Иша 5.5 мега, иша 5000 муомила дора бародаро. Ҳардуш буқача. Бозор чанд кадар ка? Сарушона. Ҳардуш яҷоя 8600 сомони ҳардуша як ҷоя кардааст бозор. 5000 гуноҷин барои мулкинӣ. Бозор чанд кадар ка? 4000 бозор кардааст бародаро. Хай гуноҷини миёна, пародашам, қадшам, фарбегишам. 4000 бозор пурсидест. Бародаро гуноҷини хеле карпат монанда.
Даҳанош сафед, гӯшош сафед бародаро. 57 мега нақша. Муомила дора 5200 бозор пурсидеста. Ҳозирашта додагӣ нест. Ноҷину ишора кард. Арқафрӯшро тамошо кунем. Бародаро гуноҷин пурсида буда, ина гуноҷин 4000 бародаро. Орои молкунӣ. Харобтарам гуноҷинои миёнав деҳқонӣ. Гуноҷинои воима нест, ҳамин гуноҷиное ки экономи арзон караш 4000 мега муомила дора бародаро. Амаки бозор чанд кадира? Бозор чанд ка? 34 3400 бозор карда бародаро.